شهری دوشنبه شنوید از دل کشور، از دل کشور. ای دوست بیا بهری تماشای دوشنبه، بشبهت تو هم میشوی شیدای دوشنبه. تو قلبی تاجیکستانی دوشنبه، مرا شیرین تر از جانی دوشنبه. تو میراث از نیاگانی به مایان، تو شهری علم و عرفانی دوشنبه. در این مرکز دوشنبه از اگر 5-6 زبان خارجی نداری زندگیت پیش نمیره. شادم که بهار آمد است دیگر، یارم به کنار آمد است دیگر، چشمانش خمار آمد است دیگر، پیشی منی زار آمد است دیگر. ҳамин шаҳри дилорои Душанберо бисёр дӯст медорам ва ба ягон шаҳри дигар 100 000 беҳтарин бошадам иваз намекунам. Лек меҳри Душанбе бошад дар дилам нотакрор. Чун барои чӣ мезаниш мега? О ман мезанам ки дами афтоби гармӣ нагарда. О ман гарда чикор мекунам? О дай афтоби гармӣ гарда сиёҳ меша охи. Ай шохи гул ки дар пайи гул чӣ давониям, ин нест музди ранҷи ману боғониям. Треза нигоҳ мекунад сардухтур ки ҳамун бача вале ҳамун чӯша аспак карда истода, ва мега не, ино мега студентҳои ҳамун омӯзишгоҳи мадании равшаннамоиян инҷа пулкоркунӣ мебинад. Тоҷу тахти мо рамзи бахти мо Душанбе, Душанбе. Дар Душанбе ман худамро хушбахт ҳис мекунам, дар он ҷо хушбахт ҳис накардам, чунки ин дилу ҷигари ин Тоҷикистон аст, ин дилу ҷигари ман ҳам аст. Ин Душанбе приехал, я уже местный. Тебя любить, тебя уважать буду, для тебя частушки сочинять буду. Е дилбари нозанини кадрас, зебанда туро либоси атлас, ҷононаи ман фақат туи бас, чашмак зада ман ба сӯи ҳар кас. Номи шумо? Номи ман Милин. Милин, номи шумо? Номи ман Ҷиҷо. Суруд ҳам месароида? Мон ба забони тоҷикӣ шуруд мекунем. Дар дашти ола Наврӯз, дар пушти хона Наврӯз, дар сосинои чӯпон, дар ҳар тарона Наврӯз. تعریف تاجیکستان رو در ایران زیاد میشنیدیم. ما کارناوال‌های نوروزی تاجیکستان رو توی تلویزیون و تیوی های ایران زیاد میدیدیم که خیلی باشکوه و زیبا برگزار میشه. آه تو کبوتریو کی پریو به گلستان دلم میبری. آه تو کبوتریو کی پریو به گلستان دلم میبری. خوش اومده با تاجیکستان. Welcome to Tajikistan. Раҳмати калон акаҷон. Husning guli topildi jahon mulkida paydo, ey shuxi parizod. مدرک تحصیل اینجا خیلی مورد قبول خیلی کشورها هست. Well, Dushanbe is a very beautiful city. It's big and I love the buildings, especially O silsilamo o yadagar barsari bozor, bozor shavad as nafasash toza chu gulzor. Kamon dorazi abru, kamon dorazi gesu, shakar dar khandai u, ba pishash kham shudai sarkhozi harsu, buti mojodu as albatta jodu.